Призывной возраст подняли до 60. Кто поднял? миллионҳо нафар ин тарғиботи барангезандаи нафрат ба ақалиятҳои ҷинсиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо карданд. ҳадаф ташвиқи ширкат дар интихоботи Русия аст. Як мард рай намедиҳад ва худро дар ҷаҳони дигар меёбад. Так, это что еще за хрен? Я вообще-то гей на передержке. Кто? Ну ты чего? Сегодня по закону любая семья должна брать гея на передержку, тех, которых партнер оставил. Ну, неделя осталась. Если он никого не найдет себе в пару, тогда тебе придется с ним быть. Закон есть закон. яке аз ҳунарпешаҳо Светлана Галка дар Фейсбук навишт, рекламаи тарғиботиро афроди ҳирфаӣ сабт карданд ва онро хандаовар номид. барои ҳамин возеҳ нест видео ташаббуси кист. аммо Олег Кашин, таҳлилгари мухолифи давлат, дар он дасти ҳукуматро мебинад. бешубҳа ҳукумат ин видеоро фармоиш додааст. фикр намекунам ки ягон нафари мустақил ташаббускори тарғиби интихобот ба ин шакл бошад. дар ин видео як шаҳрвандро ошкоро ба ахлот монанд мекунанд ки бояд ӯро лагаткӯб карда ба интихобот баред. раиси ҷумҳур Владимир Путин бовар дорад ки дар интихоботи рӯзи 18 март пирӯз мешавад, аммо ширкати мардум дар райдиҳиро барои машрӯияти ӯ ҳаётӣ медонанд, чунки соли гузашта дар интихоботи думаи давлатӣ мардум кам ширкат карданд. аз саросари Русия гузориш мерасад ки ҳоло ҳамаро ба райдиҳӣ маҷбур мекунанд. дар Екатеринбург як профессори донишгоҳ зимни дарс ба шогирдонаш мегӯяд ки бояд аз устодон ибрат бигиранду барвақт рай бидиҳанд. ҳама рай медиҳанд ва ба ман занг мезананд рай доданд. набояд дурӯғ гуфт, зеро ҳама чиз ошкор мешавад ва онҳо тамоми варақаҳоро сабт мекунанд. коргузорони бонкҳо аз мудиронашон нома гирифтанд ки бояд ширкати тамоми кормандон дар интихоботро таъмин кунанд, ҳатто агар бемор ё дар истироҳат бошанд. дар санад ҷою вақти райдиҳӣ ҳам ҳаст ва ҳам сабаби он ки чаро касе рай надод. аммо даъватҳо барои даст кашидан аз ширкат дар интихобот ҳам буд. аз ҷумла рӯзи 28 январ тазоҳуротро Алексей Навалний, пешвои мухолифон, баргузор кард. худаш аз ҳаққи ширкат дар интихобот маҳрум шудааст, ҳарчанд Навалний қарори мақомоти интихоботиро дорои ангезаҳои сиёсӣ медонад. рӯзи 15 январ вебсайташро ҳам бастанд. блоги маро барои он бастанд ки маъракаи таҳрими интихобот ва ҷалби нозирон авҷ нагирад. айни замон талошҳо барои даъвати мардум ба интихобот идома дорад, аз ҷумла бо ин тарона дар бораи молиёти каму таъмири роҳҳо. таронаро телевизиони Новоуральск нишон медиҳад. дар Русия суоли муҳим он нест ки пирӯз мешавад, балки он аст ки чӣ қадар мардум рай медиҳанд ва фарди пирӯзро дастгирӣ мекунанд.